салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. Ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақами мо дар рӯи экран мешавад. Мо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сум аст. Ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Ориён, деҳаи Чанори Сухта, 7 сотиқ замин, 6 дархона бо 2 калидор фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Об, свет ҳуҷҷат дорад. Дар наздикии хона масҷиди ҷумъахонӣ, мактаб, мағоза, хона айни ҳол коробка мебошад. Харидори аниқ бошад. Рақамошон дар рӯи экрананд. Занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занем ва шумо иншоалло арзон мекунанд. Хона срочно фурӯхта мешавад. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Корвон. Як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 35 метр квадрат мебошад. Фурӯхта мешавад бо нархи 125 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоли коробка мебошад ва сохтмонаш рафтааст. Ремонти нави замонавӣ карда дар дастон метиҳанд. Фақат даромада зиндагӣ мекунед. Харидори аниқ бошад. рақамаш дар рӯи экрананд. Занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ваданасоз пеши сементзавод, Девдара, 4 сотиқ замин, дар 2 сотиқ замин хона духтагӣ, 3 дархона, ванна, кухнӣ дар дохили хона мебошад ва хона фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет ҳуҷҷат дорад. хона айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон имо, WhatsApp доранд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, роҳи Тут, назди масҷиди Муфтӣ. Духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 195 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, автоцентр, Саховат, пеши таксиёи Кӯлоб. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатош ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии хубатон. худованд аз шумо розӣ бошад. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ҷайҳун Қимсангир, 50 сотиқ замин мебошад. 10 дархона фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хонаҳо ремонт доранд. даромада зиндагӣ мекунед. об, свет ҳамаш 100% мебошад. боз материалам дорад барои хонаро рост кардан. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экрананд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. срочно хона фурӯхта мешавад. сум лозим шудааст. бародаро, навора поделитсия кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. навори боқӣ насиб карда бошад, дастгирӣ хуб кунед, тез мебарояд. ташаккури зиёд.